Ку-ку. Ҳози ина рафтам. Панду андарзҳо. Салом, ваалайкум ассалом. Куку дуюма, хушомадӣ. Ассалом, ваалайкум ассалом. Админка, мегӯм, фундамент ки бача бошад, духтар чӣ мешавад? Ҳеччи намешавад. Э, худо бигирад, э, худо бигира корота хта не. Меҳрноз, туи каяй, мега Расул. Апаҷон, динг бунг да обуна шид. Комментария монди, Фотима? Дингун, я подписался с колокольчиком. Ҳоли наёмадай ку, Алишер. Коммент ҳатман бинависен. «Я с эфира» гуфта нависта монен, сразу мефаҳма. Имо мега, имо. Акай Алишер, видеоро тайёр кардам, бегоҳ мепартом. Ҳо, апаҷон, мондам коммент, мега. Фотима меша соз. Қиртиқим дар карда истай. Обуна бишен ку, мега Нури Калбон. О, Нури Калбонам поддержка кунен. Касе обуна нест, обуна шавен. Меҳрноз, оши наҳор метен, мега. Всем ассалам, салам пополам, салам пополам. Дингун, а ты сама родом из Баку, я поняла, но с какого города будешь? Панду анду обуна бишав, мега. Не, наметем, мега. Дингбунг, обуна шидам, шумоам шавен. Аҳа, Дингун, вот Фатима Тиҷи подписалась и Алишер, Алишер, кани, чӣ буд номи Алишер? Алишер, Алишер компания тоже подписался на ваш канал. Вот. Будьте добры, потом вы тоже поддержите их, ладно? Салом аз дур, аз дури дуриҳо салом. Ваалайкум ассалом, Алиҷон, сӯзи, тинҷӣ, саломатиҳо хуб, хушомадӣ. Меҳрноз, ай, оши наҳори ҳамара мехӯрену хитон наметиҳен, мега. Панду шидим та, мега, бишен, жду. Дингун, я подписался. Динҷун, обуна болдам, мега. Дингун, вот Расул Латипов тоже подписался, три человека уже. Расул, пеш медодем, ҳозир ин чиз бароштагӣ, мега. О, ребята, оставляйте после парковки коммы, чтоб потом мне легче было поддержать вас. Тахмина, я коренной бакинец. А, понятно. Дингун, я написал. Не, Меҳрнуз, ҳозира метиҳанд. Дингун не обманет, друзья. Ин просто мега, ки ё ман обуна шавам, мега, шумода, мега, як-ду рӯз пас шумо бишен, ки Ютуб тоза накуна, гуфта истай. Барои ҳамин шидагиҳо бояд подписаться накунед, шумодам мешава. Спасибо, друзья. Ҳоли ман шумода як гала подписчик меёрам, дӯстон. Спасибо, друзья. Пожалуйста, Дингун. А как вообще зовут тебя? Апай Фотима, ман обуна шидам, мега. Дингун, ссылка мон бишам, трам биша, апа бугуша. Дингун, вот Нури Калбон говорит, что хочет подписаться, требует вашу этот, ссылку на канал. А он хочет, что в ответ вы тоже подписались. Отвечу через пару дней обязательно. Ага. Не, ҳозир барои коронавирус бардоштагӣ. Зинда бошен, апаҷон. Тахмина, шумо созен? Хубен, шукронаи Аллоҳ, соз. Оҳи. Меня Руслан. А, очень приятно. Я сам стримлю, не беспокойтесь. Друзья без ответа не оставлю. Бародаро, илтимос, ҳамин каналро дастгирӣ кунед. Касе обуна шид, бо 16 аккаунт подписаться мекунам. 36 панди андарсҳо шумодам ман обуна шидам, мега. Этот канал моего сына. Я снимаю сына в экшен роликах. А, понятно, понятно. Апаи Фотима, тарам подписаться кун, мега. Илтимос, дастгирӣ кунед, бародарон. Дар паноҳи Аллоҳ бошед. Мерай, Алиҷон, нав омадӣ ку? Панди андарсҳо, мега, шумо нашиден, мада шумоам шавен, мега. Охи ҳавай гуфт, ки ман шидам, гуфт Фотима. Чорум лайк, раҳмати калон. Чӣ ба лайкотона намемонед? Хай, ман рафтам. Меҳрноз бесиқа. Эха, Германия рафтӣ, бо чӣ мекунӣ? Э, Корея рафтӣ, бо гапзада гапзада меистем. Хай, бура, майли, айпаи зиндагит шавозирашта ба оли насиб кунад. Шу карди, ҳамун Корея рафтӣ, дигар бекор мешинӣ хонада, қатъи мо чақчақ мекунӣ. Салому алайкум. Ва алайкум ассалом. Ҳувайдо, сози, тинҷи, саломатиёт хуб? Хуш омадӣ. Дингунда шидам, бугӯша бишава. Мешава, мешава, нури қалбон, отписаться накун. Вай хушрӯ фаҳмонда истай, ки мақсад чӣ кунам. Мега, ки оста парковка кунем, ки мега, Ютуб тоза накуна. Мадам шидагиай. Ман ира ай чӣ эфири украинцо овардагиам. Чанд каса овардам. Панди андарсҳо шумо да ман шидам. Бирам, апа, бо миём, насиб. Гап нест, Алиҷон, раҳмат барои дастгириёт. Алҳамдулилло, соз, шумо созен, апаҷон? Шукронаи Аллоҳ, манам соз, ки ҷон Ҳувайдо. Нав омадам ай поликлиникаву хонадаем. Гуфтам, як ақаллан як соат эфир кунам, ба корома кунам. Апаҷон, тахмина як лайки ман ҳаст, дигар лайки ани ҳеҷ ка нест ку. Хай, майлаш. Алиҷон, чӣ хабар намегирӣ? Созӣ, мега. Медонед чӣ, ҳаштта подписчикон гум шидан як рӯзда. Ай манам ҳамин рӯз гирифтай. Воҳ, Меҳрноз Корея мерай, мега. Дӯстон, кадоме обуна мешавад, то ахира беста нагреза. Ҳо, ҳамира бугӯ, баха. Апаҷон, шидагӣ нестанд, мада наёмаданд. Ман 215 будам, олиам 215. А не, ин кӣ мешава? Ина Дингун мешава туда, ки Руслан мешава, Фотима. Кӣ зиёд аккаунт дорад? Илтимос, марам дастгирӣ кунед, 1000 шавум, соатон буд шидаги, ай дӯстон. Аккаунтҳои ба ҷоитон қатъӣ. Русланчик, помоги, а у тебя есть лишние аккаунты? Подпишись на мой канал, пожалуйста, чтоб скорее подписчики у меня выросли. Для парковки нужно просмотреть ролик до 3 минут. Да, барои чӣ кардан аввал як дусе минут видеошам тамошо кунен. Ҳамиқа истодай, бисёр нашидай. Ба фикрам, дурӯға обуна мешаванд мардумҳо. Хелишам ҳаст, айне ки восточная кухня. Бинен, агар хеле творческий чӣ меояд ку, инаву болода, ки мақсад обуна шаванд, зангулаш қатъӣ мешаванд. Хай, мешаванд, баъзе одамо бо як соат баъд отписаться мекунанд. Ҳами хелшам ҳаст. Меҳрноз, э хай, фарқаш чӣ аз намулот да бард боша шид. Ҳамин бугӯ, Ҳувайдо апа, корон бисёре ҳастанд, ки ба худо ютубам мепартом. Дингун, сколько аккаунт есть, мега. Апаҷон, тахмина имо, Вайбер, Телеграм, ҳама чиза уд кардам барои як сухани ӯ. Соз кардӣ, Меҳрноз, шуд, чизе буга, ҳавая бикун. На мелкие ролики парковка слетает. А, понятно. Ҳеҷ гап не, Алиҷон. Ҳо, Руслан ҳами хел мега. Соати худат буд шида, апай. Ҳо, соатон буд шидагиай. Подписчиком камай, духтаро, аккаунти зиёдтитон боша, обуна шавен, илтимос. Манам имрӯз пага чим кушода шава, ҳаматона дастгирӣ мекунам, рекламаҳоя бепул мекунам. Шохсанам, салом. Ва алайкум ассалом, Шохсанам. Раҳмат, Алиҷон. Тахмина, это я пишу, чтоб многие не знают, так чисто паркануться. А, понятно. Да, не, мы не знаем тоже. Мы хотим, чтоб сразу подписались, поэтому они тоже ждут, когда ты подпишешься. Видеои маро бинен, дам гирен. Меҳрноз, манам шум да барм боша, ба қаброрам мерам, агар зан бошам, не ки мардакам, безанам якҷо намерам. Тахмина, салом. Ва алайкум ассалом, Шохсанам. Қандайсиз, yaxshimisiz? Дингун, давай подписался с четырёх аккаунт, у меня есть 16 аккаунт, мега. Чандта доштаки, Тахмина? Это ира хондум кума. Фотима, салом. Мадам, меҳмон шавем, дӯстони азиз. Фатима, Шохсанам тебе салом говорит. Я тоже подписался с четырёх аккаунтов, Руслан. Шохсанам, салом, созин? Хуб, мен, саломатиҳо хубай? Алишер, компания ок, после парковки я потом парканусь с других аккаунтов. А мне тоже, пожалуйста, Дингун, Руслан, поддержи меня тоже, чтоб скорее тысячи я набрала людей, друзей, то есть. Апай Тахмина, ту бисёр Язнара дӯст медорӣ ё Язна тра бисёр? Ҳар думо як хел, Расул. Ҳар думо як хел. Ҳамита бадрашки чием ки товба кардам. Тахмина, взаимная быстрая парковка уже не работает. Роботы юты снимают. Понятно, понятно. Тахмина, ок. Спасибо, Руслан. И дин кадоме ҳаст, ки фақат ба мошинай? Дин, паркуемся. Апаи Фотима, видеом чӣ хел будай? Бобуроро мешава ҳамитари видеора? Это уже в прошлом. Умеди Орзу хандида омадай. Чо кади, Умеди Орзу? Сӯзи, тинҷи, саломатиҳо хуб? Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракоту. Ва алайкум ассалом. Сӯзи, тинҷи, саломатиҳо хуб? Расул Латипов мегӯям. Расул Латипов у нас гаишником работает. Лайк аз номи Алишер. Раҳмати калон, Алишер. Шашум лайк, раҳмат. Алҳамдулилло, хубем, апаҷон, шумо сӯзен, хубен? Иншаалло, шукронаи Алло, соз, Умеди Орзу. Дин, я подписался на вас. Ки ҷон обунат мешава, восточная аллахон нашав, мешава. Номи духтар чия, ай Расул? Номи ай хоҳармона, ай апамона бугу, мада перевод карда. Ки ҷо шиди, Расул? Ҳамеша сӯз бошен, апаҷон, раҳмати калон. Номаш чияй, ҳамира перевод кунед. Дин, здесь нельзя парковаться, сейчас протокол составлю. Расул, и чӣ навистаи, апам? Номаш чия? Расул, хушомадӣ бугӯ, додарҷон. Многие хотят по-быстрому паркануться под мелкие ролики, но это уже идет на свалку сейчас. В Юте у всех это проблема. А, понятно. Ман омадам, хуш омадӣ. Ин апам чизе ҳайрона, номаш Сурия. Охи, хушомадӣ бугӯ, походу ҳайрона, ира бин. Мега, ки ҷуда ғалтидам. Расул Латипов даже и на самокат, мега. Да, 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 даже на самокат. Хулиган нестам. Салом, созен, хубин, саломатиҳо хубай? Мо дар меҳмон шай, мега. Амоксициллин. И чанд сум будай? 355 рубл. Баллоҳа кид бизана ба и доруи фурӯхтагӣ. Ин чӣ тари дору будай, ки ма дар фурӯхтай? Таблетки, покрытые оболочкой. Понятно. Меҳмон шавен, зангулаш қатӣ, мега. Алишер компания, ман шумо дашидам, ба 16 аккаунт биомадам, мега. Сурия, Сурия, селам, салам, селам. Хуш омадӣ, Сурия. Апа, ба кадом программа эфир кардаистӣ? Ҳамун хитоии программа қатӣ. Хурсаналӣ влог. Ассалому алайкум. Саккизинчи лайк омад, омад. Кам bo'lmang. Va alaykum assalom, Хурсаналӣ, yaxshimisiz? Sog'liklar yaxshimi? Ishlar yaxshimi? Xush kelibsiz, rahmat. Я живу в постоянном страхе, что меня поймут правильно. Да, да, да. Я же поняла. Салом алейкум, нуҳум лайк. Ва алайкум ассалом, Навои Рӯдакӣ. Сози, тинчи, саломатиёт хуб, хуш омадӣ. Ассалому алайкум ба ҳама, созен, дӯстони азиз, апаи Тахмина, созӣ? Ва алайкум ассалом, Нахтак, сози, тинҷи, саломатиёт хуб, коро соз, хуш омадӣ, додарҷон. Дингун, я всё подписался с 10 аккаунтов, мега. Сурия, аҳлан ва саҳлан бугӯш. А, shit. Охи, ваё дига хеле ким чӣ хеле карда гап мезананд ку. Сурия, аҳлан ва саҳлан бугӯш. Охи, и приятного аппетита ай ку. Хурсаналӣ влог. Ассалому алайкум. Саккизинчи лайк. Раҳмат, Хурсаналӣ. Нахтак, сози, хуби, саломатиҳо хубай? Обод бошӣ, апаи Фотима, созен? Раҳмат, апаи Тахмина, худат сози, тинҷӣ, шукронаи Алло, соз. Навои Рӯдакӣ. Алишер компания с комами без просмотров всё слетит. Аҳлан ва саҳлан бугӯ. Саҳла. Изо мекашам, нахта. О, дига хе гап мезананд. Ман хеле бугум, бо наханда яке. Меша, раҳмат, акай Нахтак. Сурия. Ҳамёра лафзшона чӣ хел ёд гирам, ки Расул, шумо бо менависед, ман наметавонам нависта. Амаки сӯзи арабиам медонед, бо мега. Приятного аппетита. Охи. Обуна булинг, мега. А, Хурсаналӣ влог дам, касе обуна нест, обуна шавен. Шуморам дастгирӣ мекунанд. Нахтак, ҳаштум лайк. Раҳмати калон барои лайкотон. Ин нав ҳаштум лайк шидай ку, эфирмда 45 минута қариб 30-та лайк буд. Иҷада оли нав ҳаштум шид, дуюмшда. Духтари амак, алҳамдулилло, созем, созен, хубен, ҳо, медонам, мега. Ахтак сози хуби, бародар. Хурсаналӣ, мен обуна булдим. Эҷозга омад. Раҳмат, Хурсаналӣ. Марҳаба, аҳлан ва саҳлан, ҳабибти, бугӯ, Любойша. Бе, ҳозир амира скриншот карда гирам. Ин аҳлан ва саҳланаш чия худаш? Хушомадӣ неку? Мерҳаба, аҳлан ва саҳлан, ҳабибти. Ина ман тура дӯст медорума, бугумада. Ина мисол духтаракошон меоянд ку, мисол амура фаҳмо. Апай Тахмина, ба пеш фақат ман рафтум. Гап нест, айнахтак. Раҳмат барои дастгириёт. Хай, акай Нахтак. Алишер ака, ман ҳам боламан, изоҳ қолдиринг. Хуб, хуб. Мама блогер, салом алейкум, ва алейкум ассалом, мама. Друзья, я вам обязательно отвечу. Спасибо вам большое. Куда собрался, Расул? Оставайся, поболтаем. Ай, Руслан, извини, перепутала с нашим Расулом. Мама блогер. Алишер, мада ба 16 аккаунт шиден, худтон гуфтен, марда лавз, марда лавзаш ҳалол мега. Ҳо, Алишер, teşekkürler. Çok sağ ol. Хуш geldin, kardeşim benim. Изоҳ чия, админ? Чияй? Коммент, коммент. Фатима, салом. Ану аблаҳ, ман тура дӯст медорам. Ба худо, ин аҳбак, ану аҳбак, ман тура дӯст медорам. Ану аҳбак. Ану скрин. Я тут с вами, а сам на монтаже. А, понятно. Нахтак, як хабари нохуш шунидем. Рӯз боша, хеле зиқ шидем. Нахтак рафт. На вечер стрим готовлю. А, понятно. Стрим. 11-ум лайк, апаҷон, раҳмат. Корота шидӣ? Чӣ ба ссылкама рӯӣ карда нашидаистай? Намедонам, мама блогер. Мама блогер, мада обуна шавен, манам шумода обуна мешавам. Бибиоиша, ман ба шумо бо 16 аккаунт ҳастам, мега. Э, дастгирӣ кунен, видеои соз буровардагиё, мега. Салмонҷона, хоб кадестам. Овозаш нест ку, Бибиоиша? Алишер, компания, вы тут? Да, он здесь. Обуна шавен, марам мешавам, мега. Ман обуна шидагиам. Кай обуна шидӣ, мама? Аҳбикум ҷамъия, ман ҳамата дӯст медорам. Аҳа. Ба худо, Расул, ягон ҳақорат набошад, ки баъд дар эфирҳои арабо мара ба шатта зада зада сирм кунанд ауҷа. Хеле шид, мега. Агар не, ссылкаи каналта як бало ки биёр, ё ки дар видеои ахиронам, ё ҳамин эфири ахиронам да як комментария бимон, манам шавам. Ман дар ту обуна нестам, ба фикрам. Ман ҳаматонда обуна шидагиам, мега Бибиоиша. Қиртиқам дар карда истай. Расул ягон мактаби олӣ хондагиен, мегам. Мама блогер, мада меҳмон шаве, мега Фотима. О, Фотима дам обуна шав, мама блогер. Ҳамин дастгирии ману шумо пешравии каналомон айда. Мисол, ту мада биша, ман да ту шавам, ҳамин як пешравиай. Мама блогер, шумо ссылкатона партоен, мега. Опа, обуна булингар деворин бига обуна булдум. Кимга обуна булдиз? Ҳа, мега ки Хурсаналӣ влог, ки мада обуна шавен, мега, ман дар шумо шида истам, мега. Шумоам обуна шавен. Қайси ссылкага обуна булдиз, Хурсаналӣ, айтай, оша одам бусин тез. Ку обуна шавен, манам ссылкама монам, мега. Охи, биёр ссылката, ки мама блогер, ман дар ту нестам. Алишер ака, обуна булдам. Алишер мега ки Хурсаналӣ, ки ман туда обуна шидаму коммент монда натонистам, мега. Ҳама ссылкаҳо обуна шидаи Хурсаналӣ. Дӯстон, шумоам обуна шавен. Набоша, бо меброям баъд нашавен агар. Хурсаналӣ, раҳмат. Анекдот. Сынок, говорят, что ты с Настей встречаешься. Да, папа, а что? Нет, ничего. Просто я в твои годы тоже с ней встречался. Да. Болоро нахондӣ ку, мега. Кира бихонам? Алишер, ира хондам ку. Духтари амак не, мега. Ҳамира мегӯй? Ин гапи кира гуфтаисти, а? Хурсаналӣ влога мегӯянд, ки Расул? Панду андарзҳо, беҳтарин видео дидам, обуна шидам, мега. Анекдот. Папа, а когда я смогу приходить домой? Во сколько? А, стол, столько. Во сколько мне захочется? Не знаю, сынок, даже я пока до такого возраста не дожил. Анекдот. Папа, а когда я смогу приходить домой? Во столько. Во сколько мне захочется, не знаю, сынок, даже я пока до такого возраста не дожил. Раҳмат, апашка меша ҳамитари прорум. Апаҷон, перевод бикунед. Тахмина, я всего лишь чат и позитив поднимаю. Спасибо, спасибо, Руслан. Пеши ягон муллода хонден ё мадрасара арабира? Бародарон ва хоҳарони азиз, соати 21 бо вақти Душанбе прямой эфир дар дорам. Ҳаматон биёен, илтимос. Опа, раҳмат. Ko'pga tushuntirib yozolmayman-da. Nimaga? Tushuntirib yozing. Анекдот. Сегодня ночью мой муж во сне сказал, назвал какую-то Люсю. Так, поговори с ним, когда проснется. Он не проснется. Конечно, после такого не проснется. Гап нестай, мерам, мега. Обуна шавед, ма шидав. Илтимос, админ. Комментария бимон, хоҳарҷон, ман ҳатман мешавам. Кадом чим да видеомда комментария мондӣ? Ман мешавам, мамаҷон, ман ай ман чӣ парешон нашам, мешавам. Хоб меша беҳтарин насиҳату суханҳо, панду андарзҳо. Анекдот. 2050 год. Москва. Сын спросит у отца: «Пап, а правда, что раньше здесь жили русские?» А он: «Нет, сынок, это фантастика». Жена мужу: «Видишь этого человека на фотографии?» «Да». «В 6 вечера заберешь его из детского сада». Расул Латипов мега. Привет, Тахмина. Здрасте. А ты не забирай, ладно, у нас пустые бутылки. Мы в них воду же потом... Она в этом, в Где? этой комнате. А, в этой комнате? Да. А то мы потом, я же их набираю, в них воду. Всё. А у тебя нет воды чуть-чуть? Да, есть сейчас. Тут Андрей Николаевич умирает от жажды. Все, я тебя это отолью чуть-чуть. Чайник. Хорошо. Расул Латипов. Обуна шавед, ман ссылка мамонам, илтимос. Биёр охи, мама, мара мегӯй, биёр, ман мешам. Мальчик ночью без стука зашел в спальню родителя и остался без братика. Да. А, апаи Тахминаҷон бефара нашид? Не, Шаҳноза, қатъи ё чахчах када анекдот гӯш када шитам, биё. Шаха сӯзӣ. В магазине женщина продавцу. А, женщина продавцу. А почему? Мы с ним разговариваем. Я тут всё, спасибо. Ага, пожалуйста. А почему у вас сыр такой дорогой, женщина? Это не сыр дорогой, это просто вы неудачно замуж вышли. Opa, charchamang, ishim chiqib qoldi. Barchaga omad, obuna bo'linglar, men ham bo'laman omad. Rahmat, rahmat, Xursandali, xush kelibsiz. Акой Расул, братишка сӯзӣ? Шаха акай братан меша сӯз. Да, Руслан. Повезло твоему жену, да, с тобой? А у меня муж ничего не рассказывает. Обуна шидам дар видеои самбуса. Гап нест, ай мама. Ту чӣ боз ссылка оварда наметонӣ? Ҳози дар пешит мешам. Obuna bo'linglar, kutib qolaman barchalaringga opa. Ҳа, Хурсандалӣ мега ки обуна шавен, мада мега ман шумода обуна мешавам, комментария бимонӣ ҳатман мешава. Ина ин кира ба фикрам ки мама блогер ина комментария мондааст мада. Мамаҷон, дидам ман комментарията омад, ҳози ман медурам мебинам, агар ҳози просто подписаться кунам, агар удалить мекуна. Якта анекдоти ӯзбекӣ бугӯм? Ҳо, бугӯ. Панд шидам, боз зангулаш беҳтарин. Опаҷон, раҳмат. Соғ болин, Хурсаналӣ. Ҳама ссылкага обуна булдим. Опаҷон, раҳмат. Раҳмат сизгаям. Тахмина, я рассказываю только на стримах. А, понятно. Мамаҷон, обуна шидам да ту. Тия дар группаи блогерҳо қуш кунам, қуш мешавад? Ватсап дорӣ? Э, хай, ҳамада мега. Расул беси қа? Марҳамат, касе обуна мешавад, ман ҳам мешавам. Сынок, зачем ты позвонил в полицию и сказал им, что папа продает самогон? Надоело уже пить чай без сахара. Такие дети, да, ещё есть. 113 шидам ба фикрам, киҷон, мамаҷон. Хай, а акиҷон, то эфири оянда. Мениям каналымга обуна болинг, мен ҳам буламан, илтимос. Ҳо, дорам, мегам. Ватсап дошта бошӣ, номерои ватсапи мара бинавис. Скриншот кун, чӣ мекунӣ, ман ба удалить кунуму дар группаи блогерҳо қушуд мекунам. Нависта шидӣ, ҳе бугӯ. Духтарбанози оча группа ҳама рафтан, ҳа? Ҳо, охи ки Шаҳноза, ман ҳамун рӯз, 2 рӯз, 3 рӯз пеш гуфта будам, ки мебуром, Азиза набуро гуфта буд. Телефоном тамом мечаспидагӣ шидай. Нависти, мама блогер? Такие дела. Соф Ислом каналы. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракоту. Ва алайкум ассалом. Ислом каналы. Ҳама буромад ку? Кӣ бо буромадай ғайр аз ман? Ман намедонам. Шаҳноза? Нависта шидум, раҳмат. Бинавис ҳозир дар ватсап, ман тура ба қушуд мекунам, майли? 13-ум лайк, раҳмати калон. Ҳо, мега. Папа, а что тебе сегодня приснилось? Эх, сынок, сынок, тебе до моих снов ещё спать да спать. Да, да. Спать да спать. Как быстро пишешь ты, Руслан. Я, наверное, бы полчаса потратила, пока анекдот дописать. Афсона, марам буромам, дига намедонам, кӣ монд, намонд. Мама блогер, обуна шидам шумо дар шавен, мега олами афсона бо Фирӯз. Э, Хурем Султан, э, Хурем Султан. Видеора буровардай ку, Шаҳноза? Группа холӣ шид, мега, ҳеҷ кас нест. Ба худо, кия, чанд кас будем худмон дар онҷо? Нӯҳ кас, 10 кас будем чун. Короче, мои дорогие, у меня через 4 минуты эфир заканчивается. Я с 98-го На клавиатуре. А, понятно, понятно. Молодец. А тебе сколько лет? Ҳо, апаҷон. Мара админ мондиян, ман маҳкам кардам. Ай, ки дар киҷо ҳайбат? Королева. Королева буромадай чӣ? 36. А, на год старше меня. 85-го года, да, а я 86-го года. Королева учаш омадай, группа покинуть кан. А, фаҳмо. Салом алейкум, апаҷон, сози хубӣ, иншааллоҳ. Ва алейкум ассалом, Маҳина, сози, тинҷӣ, саломатиёт хуб? Хушомадӣ, дер кардӣ ку, эфир ма 2 минут монд. Закия влог. Салом алейкум, ва алейкум ассалом, апа, сози, тинҷӣ, саломатиё хуб? Кӯдако соз, тинҷ, хушомаден. 14-ум лайк, апаҷону, ман созам, раҳмат, хайр, паноҳи Аллоҳ, насиб бо миём, гап нестай. Ва алейкум салом мегӯям. Аллоҳ қабулат кунад. Кори беҳтарин, Маҳина. Маҳинаҷон, мошолло. Дили монд ай ҳамаи ҷо. Апаҷон додӣ. Ҳо. Кори беҳтарина қабул кардае ки, Маҳина. Салом алейкум, созен, хубен, иншаллоҳ. Ва алейкум ассалом. Апаҷон, ягон бор язнам зада ҳоба намезана. Даври ёшиба мезад. Шаҳноза даври ёшиба мезад. Оҳ, як шум рӯ омад. Як